ишкал барномаи вожаомӯз D0 истифода барем. Номи главни экранда ҳамагӣ се кнопкае: такрори вожаҳо, омӯхтан ва танзими категорияҳо. Мо естественно сар мекунем ай омӯхтан. Омӯхтане ки пахш кардем. Савол метавад ки шумо чиро омӯхтан мехоҳед? Фарз кардем мо мегӯем ки хӯрока омӯхтан сар мекунем. Тамом, аллакай омӯзиши шумо сар шид. Поёни экрана нигоҳ кунед, агар дута кнопкае медонам аз ёд кардан. Фарз кардем ки ман фрута медонам. Вақте ки шумо медонам мекунед, ҳамира як бори дига ай шумо дар повтор, дар такрор мепурса, тамом дигаи калимаро ай шумо намепурса. Мисалан иша медонам, томатро намедонам, онион намедонам, ира медонам, банана намедонам. ира медонам. 4 та калима ки интихоб кардем, ин вожаҳоро дар хотир гиред. Як бор дига ба хотиртон меора. Оғоз кардан аллакай омӯзиш сар мешавад. Томато, помидор, онион, пиёз, банан, афлесун. Машқи дуюмаш мувофиқоварӣ мешавад. Банана, томато, помидор, онион, пиёз, оранҷ, афлесун. Машқи сеюмаш навистан мешавад. Томато. Ҳамин ки фақат ҳама ҳарфҳои гирёнанд ки дар ҳамин калима ҳастанд, ҳарфҳои зиёдатӣ нестанд. Томато, пиёз, онион, афтем, банана, афлесун, оранж. Машқи дигариш дуруст нодуруст мешавад. Фарз кардем ки онион, помидор дуруст, дуруст, нодуруст. Томато, пиёз мешавад нодуруст. Банана мешавад дуруст. Оранҷ, афлесун мешавад дуруст. Ва охирон машқаш кроссворд мешавад. Як помидора мо бояд томато бибарам. Ана ки як томато. Ира ҳам слайд мекунем. Меравад онион. Так, онион. Рафтем. Дальше банана. Калимаи чорум оранҷ. Тамом. Ана ки нигоҳ кунед рӯйхати вожаҳои дуруст. Мора ҳамин барнома дар умумаш 4 бор мепурса. 2 рӯз пас, баъд 4 рӯз пас, баъд 1 ҳафта пас, баъд 1 моҳ пас. Боз омӯхтан ҳаст, баромадан ҳаст. Баромад мекунем, тамом аллакай шумо 4 калимаро машқ кардем ва омӯхтем.